ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинои канали Саудо ТВ, мардуми ютуб, мардуми сарбаланди тоҷик. Имрӯз 26 феврали соли 2025 Саудо ТВ набори хонаҳоро сар кард то ки тамошо кунед. ва дӯстон барои реклама муроҷиат мекунем. Шумо дорои замин, мошин, хона, квартира, техника, аппаратҳо бошед агар ва хоҳед дар кӯтоҳтарин муддат савдо кунед дар канали ютуби Саудо ТВ, дар TikTok, Instagram, дар WhatsApp суратоша ҳамроҳи маълумотош рӯй кунед. Мо навори байна реклама карда фурӯш намегузорем. ирӯза наворда ҳастед дӯстони азиз. аз шаҳри Турсунзода, Регари Пешина, хоб аз Душанбе, аз Ваҳдат, аз Ҳисор, аз шаҳри Туз ва квартираҳои фурӯши аз Душанбе, хонаҳои назди ҳавлига аз Душанбе, хулас беҳтарин навор 12 то хонаи фурӯши баҳри шумо. навора то охир адресош қати гӯш кунед. мо навора сар мекунам ва ба хотири пешрафти канали ютуби Саудо ТВ ҳамин навори ирӯзада як дона лайк монед ва дар канали мо подписатсия кунед. ман навора сар мекунам. навора то охир тамошо кунед бачаҳои азиз. ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунед ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ба шумо грузопировски акаи Нозима тавсия метем ки тӯли чанд солҳо оиди ҳамин система кори фаъолият мекунанд. мақсад борои шумо аз 100 кило зиёд боша. агар омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, ба Туркистон мебаранд, мерасонанд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ҳисор, Регар, Ёвону, Бухтару, Кӯлоб, Восе, Файзобод ва дигар шаҳрноҳои Туркистон бурда мерасонанд. аз номи канали Саудо ТВ ба ширкати Акаи Нозим занг занед. мақсад борошон ҳар ҳафта ба Туркистон мераса. марама занг зад сон роҳӣ кунем бортона. мегзарем ба аввалин хонаи фурӯши Временкадор. хонаи Временка бо замини фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дорои 2 ҳуҷра, масоҳати 6 сотиқ замин. дӯстон нигоҳ кунед, шумо аз Душанбе ҳамин хонара бо 2 временкаш метавонед бихаред. нархша гарени арзон кардан ки срочнай баъд савдо карда мешавад. барои маълумоти бештар WhatsApp-ша мондем. ай назди бозорчаи Жилмастӣ мега то хонара 6,5 километр, кӯчаи 2 Каратегинский, деҳаи Лоёв, 6 сотиқ замин, 2 ҳуҷра, гирдаш маҳкам кардагӣ временка коробка 8x3, 2 комната хулас дора. ҳуҷҷатҳо техпаспорт дора. ҳуҷҷатош барои оформид тайёрай. нархи хона ҳам о қадар қимат нестай. касоне ки харидории серьёзне ҳастен, аз Душанбе ина марамад ба 2 сотиқ замин ва бахшиш ба 6 сотиқ замин ва 2 временка 120,000 сомонӣ. абача нарха бинен гарени арзон кард. оштон шава касе ки навора тамошо кард. мегзарем ба дуюмин квартираи фурӯшӣ. анаи квартира биненака и 67 метри квадратияй бо темболи 2 ҳуҷрагаҳай, ремонти фасон кардагӣ, замонавиш қатикагай, срочна фурӯшиай. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки 2 ҳуҷрага дорои 67 метри квадратӣ дар шаҳри Хуҷанд, 32 микрорайон. хоб 10 этажка хона дар 10 этаж, ремонти замонавӣ. дар Душанбе хона ҳам боша алишам мешава мега. хоб хонахари аниқ бошен, ина занг занен. варианти алишиам бошад, марамат занг занен. хубиш дачия мега, мактаб, мағоза, беморхона ҳаст, аптека ҳаст. нархша 570,000 сомонӣ мега. маълумоти пра ҳамроҳи соҳибмулк 4919 WhatsApp-ша занг занед. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. ин хонара бинен чӣ хел фасон, проекти замонавӣ қатӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки дорои 4 комнатаи фасон ва ҳавли стяжка, дарвозаи замонавӣ задагӣ, масоҳати 2 сотиқ замин ки ремонтҳои фасони хушрӯи замонавӣ кардагӣ фурӯхта мешавад. ҳавлӣ дар шаҳри Турсунзода, Регари Пешина, Дӯстӣ 2. хоб ҳавлии фурӯшӣ дар Турсунзодаи Дӯстӣ 2 будааст ки бо нархи 350,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. лайкҳоро монем бачаҳои азиз, хоҳишаи ҳаматон. ҳамин як дона лайк ҳеҷ вақта намегирад. мо навора бовар мекунед намекунед 2 соат, 3 соат, ҳатто 4 соат
вақт барои як навор меравад дӯстон. Неки хушбаҳоли касоне ки ҳамин навори мода мақсад қадрдонӣ када ҳамин лайкҳои худа дареғ намедоранд ва хонахари ҳақиқ бошен, ҳамин подписияса барои худтон хубай навор када смс меравад. хонаи фурӯшии чорум. анабоз хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки нигоҳ кунед масоҳати 12 сотих замин дорад. боз темболи 5 комнатагаҳай семенблок боша ёки пенаблок боша. нигоҳ кунед ин чота хушо нафаҳмидам худман. хоб хулас дар ноҳияи шаҳри Тус қарор дорад. 5 комнатага деҳаи Бешканд назди Чашма мега. 12 сотиха замин, ҳуҷҷатҳо сертификат дора, 2 комнаташ ремонт кардагай. хоб худам зиндагӣ дорам, айни ҳол боз арзон мешавад. нархша 195,000 сомонӣ мега. шумо дар 195,000 сомон ҳамин хонара метавонед бихаред ки ҳамин ҳолат кардагай далчи маблағшон нарасид савдо мешавад. маълумоти пурра занг занед. мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ. анаи хона дар Душанбе нигоҳ кунед чӣ хелай. 4 сотих замин дора бачо, бовар мекунед. 4 сотих замин, 3 ҳуҷрага дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ бо нархи арзонак бо. ноҳияи Фирдавсӣ маҳаллаи Дарёбод мега. 3 дархона, 4 сотих замин, темболи кухнӣ, ҳамом дар дохили хона. нигоҳ кунед меваора бинен, ин агарота бинен, ин ремонтҳои хонара бинен. қонуну қоидаш қатъияй, нархшам неки нархи созай 315,000 сомонӣ. анаи хона фикр мекунем ки то бегара намекаша, ҷошта савдо мешава. чунки Саудо ТВ чӣ қадар обуначӣ дора, ҳамашон иншоалло пашти хонахар ҳастанд. мисол оиди ҳамин система 1.5-2 сол мешава кору фаъолият мекунем, чандин хонаҳоро савдо кардем, чандин нафаро дар хона ёфта додем, замин квартира ёфта додем. хулас худотон боз занг занед. мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дорои 5 комната 10 сотих замин масоҳат. нархи хона 245,000 сомонӣ. нигоҳ кунед. маълумоти бештар ватсапшона мегзорем. срочна фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара, деҳаи Саргазон, 5 дархона, бания, аловхона дора, дарвозаи калон дора, гирдаш маҳкам, ҳамаш бо таъмири замонавӣ кардагӣ. медорои зиндагӣ мекунӣ. ягон мошин ҳатиям алишам мешава. болои сум метен шумо мега. мане шумо илтимос фақат харидори конкретно занг занен. мошинам боша хулос алиш мешава ки ҳамин ягон сум хулос битен ки камбуди мо чӣ ҳал шава. ноҳияи Данғара, деҳаи Саргазон, 245,000 сомонӣ занг занен. мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯширо бинен дам бигирен. як ҳуҷрага квартира ки 35 метри квадратияй бо нархи дастрас, срочна фурӯшӣ ба дизайнерои фасон кардагӣ, мақсад ремонтҳои замонавӣ кардагай. абоиша бинен бо лампочкаҳои фасони замонавӣ дора. пардаҳошам хулас иҷа диванош мондагӣ, креслоҳош қатъӣ. дар шаҳри Хуҷанд 32 микрорайон қарор дорад. як ҳуҷрагаи 35 квадрат метра ки бо нархи 235,000 сомонӣ мега дар Хуҷанд қарор дорад. нархш мега 235 та ҳамиқа камбуд дора ки замонавӣ ремонт кардагия. ина ки хона дар соколни этаж қарор дошта. дӯстон азиз, дар соколни мақсад падвал мегана. маълумоти бештар рақамҳои дастии ахираш 1783 бози занг занен бигирен. 235,000 соколни 35 квадрат метр. мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшӣ. доми мастирок нигоҳ кунед бача азиз. тагиш амонатбонк магазин мондагиҳо. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як ҳуҷрага квартира. анаи квартира дар 4 этажа, як хонаи 40 квадрат метра. мақсад метавонед
2 خونه هم کنین. خب السلام علیکم. میگه خونه در 4 اتاج، یک حجرگاه 40 کوادراته، شهر وحدت کراسینکادا، کوچه سومونیون بود. تمامی چیز چورهش سودا کرده می شود. خب تخ پاسپورت را التماس بهوده زنگ نزنید، علیش نمی شود. تولکا بسوم 290,000 سومونی. 290,000 سومونی میگه. کدومی تو میخرین؟ اینا برام زنگ زنین. خب لایکوی چندم زدین؟ خب چقدر میشوه از سعودو تیوی مثال تماشا میکنن رو حتما فکرتون نایسونین. همین کامنتر دوستان برای شما موندگی. میگذاریم با نهمین کوارتیرای فروشی باز. انای کوارتیرا کروبکا که هسته با هم خودی ارزون تره که نظر با دیگه خونه ها، دیگه کوارتیرا ها ایرا میگیرین. خودتون اگر مثال استوی اوشین اگر خودتون دالچی ریمون میکنین ده ارزون تون میغلطه باز خچم ارزونه که 65 متر کوادراتی 2 حجره کوارتیرا در 6 اتاج. سروشنا 2 خانگاه فروشی در مرکزی شهری دشنبه در بازاری نزدیک بازاری مهرگان بوده. زنگ زنین علیش. خب با ماشین پوشین علیش نمیشود. خیلی مسئله قد زنگ زنین فقط با پولی زنده. 2 حجرگاه 65 کوادرات متر در شهر دشنبه ناحیه اسماعیل سومونی در نزدیک بازار مهرگان. نرخش 300,000 سومونی میگه. خب 300 تا میگیرنده یگان 50 ترانسفر کنیم میشود 350,000. زندگی فسانی خوشی زمانوی. میگذاریم بعد دهمین کوارتیرای فروشی. کوارتیرای فروشی هسته که در شهر دشنبه ای کوارتیرا. انای کوارتیرا دوستان عزیز 4 کمناته کوارتیرا بوده است که با نرخ دسترس در 6 اتاج شهر دشنبه ناحیه سینا 110 متر کوادراتی اینیو کننده. 4 خانه کلان کم و بیش باز ریمون طلب میگیرین. 1-2 جوش موندگی میگه خودتون میکنین. خونه در محله زرنیسار دومی مستروک لیفت نداره. دومی 20 اتاج میگه. خونه در 6 اتاج لیکی لیفت نداشته است. 550,000 سومونی نرخی همی کوارتیر بچه عزیز. یو کننده لیفت نداره میگه. و فکر میکنم این نرخ کم ترک فکر میکنم قیمت ترک هستون عزیز. لیکی لیفت نداشته است. 550,000 زنگ زنین. میگذاریم با 11مین کوارتیرای فروشی. یک کمناته کوارتیر هسته که در زرافشان زرنیسار در شهر دشنبه در 10 اتاج 41 متر کوادراتی. السلام علیکم. خانه فروشی مقصد کوارتیر فروشی 2 خانگاه کردگی در 10 اتاج 41 متر کوادراتی 2 خانگاه کردگی میگه. 10 اتاج دومی 20 اتاج اوب سویت دومی حجتو شهرناموی 100% در نزد خانه گیمنازیا مکتب ورزشگاه بازار بخچه کودکانه بالنیسا لیفت کار میکنه. خب 270,000 سومون 2 حجرگاه کدگی میگه. دومی مستروکی اکای بک صبور است. دوستان عزیز اینا مرامت کسانی که میخره رقمای واتساپ اخیرش 3066 از نوی کانال یوتیوبی سعودو تیوی زنگ زنین. 270,000 بخشید دوستان عزیز مرامت معامله کنین. میگذاریم بعد 12مین کوارتیرای فروشی یک حجرگاه. کوارتیرای فروشی است که یک کمناته کوارتیرا در 2 اتاج دروی 40 متر کوادراتی. آدرس را با دقت گوش نکن. یک حجرگاه 2 اتاج 40 کوادرات شهر دشنبه ناحیه فیردوسی گراوزاود. سروشنا فروشه در پایان کاروان محله گراوزاود 1 خانگاه 2 خانگاه کدگی در سر راه دومی 6 اتاج 2 اتاج ده با بعضی چیزهایش فروخته می شود. از جمله کوخنی گارنیتور ترمیکس قولین شفانر پرده تلویزور. خریدار انیق زنگ زنین. معلوماتی بیشتر با طریق واتساپ اخیرش 8930 زنگ زنین. 350,000 سومونی نرخی کوارتیرا. خب دوستان چیزی که یافتیم چیزی که روی کردن خواهش کردن همش حرکت کردیم نوار کردیم باز دالش چیزی که با روی میکنین
навори пагоҳина ки 27 феврал мешавад. навораш мекунем, лайкора бижиқен. номерои ма барои реклама кардан мошин, замин, хона, квартира чизе бошад дар WhatsApp рӯй кунем, реклама ка фурӯшта мегузорем. нашоти одамое ки комната мекувен ку хеле аренда квартира, аренда комната ё нафарое ки хонаҳотонро аренда меспорен, бародаре ки заминшон дар кӯрай дар комментариҳо менависен, фақат дар WhatsApp нависонен, навори байна эълонтон мекунем, ёфта метем иншоаллоҳ. лайкора монен, максимални подписатсия кунен, зиндаву сарбаланд бошед.